ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ҷои Апаи Обидада боз ҳам распродажа ва боз ҳам новинкаҳои бисёр омадагиай. Ман шумода навор мекунам то охира тамошо кунед, маъқултон мешава. Бозори Корвонай 13-ум дарвоза 8-ум қатор. Духтаракҳо касе ки 13-ум дарвозаро намеёбед, ман ҳозир наворча мемонам, тамошо кунед, фаҳмо мешава. Хулас меравем новинкаҳоро мебинем. Нарх навоша ман шумода гап мезанам. Иҷода бинем чӣ хел чизои хушрӯ распродажа шудагай. Ҳозир дертар инора ҳамаша бо ман нишон метиҳам. Ина дӯстони азиз, новинкаҳо бо новинкаҳои фасон. Нархошон чанд? 220 сомон. Ира бинед ранги комбахтай 46 то 58. Баъд як чи дига духтаро Апаи Обида ами чизе ки мебинен дасти якумай хичон ами сехкати хичон кор мекунанд. Дасти якумай хулас касе ки опт мехоҳа марҳамат нависеншона бо шумода гап мезана нархҳои оптума. Ина духтарако 220 сомон анами намуд куртои фасонак мана марамран беҳад хушрӯ диден 220 сомони. Размеро чӣ хелан? аз 46 то 58 размер ҳаст духтарои вай. Нахчон пуштагира бинед абайни стил мана. Ино чандан? ана 220 барои шумо подписчикони азиз 200 сомонда метиҳанд. беҳтарин оз дигар рангошам ҳастай. Баъд шумо тамошо кунед, давоми наворда ошам мебинед. чанди? ишам ина духтарако 220 шумода 200 сомон метиҳанд. дигар рангош паго дига мебиёянд духтарако. то шумо мебиёен ки бори нава мебиёя. хулас и аз аноине ки ҳозир нишон додем аз ҳаваяй мана и бо ранги хушрӯш ана корои дастӣ мана. аз и дар хотир дошта бошед духтарако. ман кирташа нишон додагӣ будам. ҳозир бошад абаяш омадай мана. и чанд сумай? и 400 сомона. и дига хелай духтарако. кирташ ҳамира 350 сомонай. бо як намуди дига двойка дорем ваям 350 ҳай. ира боша 400 сомон барои и ҳам дига хелай хурем султонай абая нест духтаро. аз 48 то 58 размер ҳаст. ана ино духтаро 350 сомонӣ корои дастӣ. касе марамат туи марака рафтаниай бинен вечерни образ. беҳтарин 48-58 размер будай духтаро. ҳамаш корои дастӣ. рангошро бинен чӣ хел рангои хушрӯай мана. размерошам размерои нағз закакай. ина биненда то ҳаму охира мач мекунам. шумода нишон метам бинен. ина кабутуш ҳастай. бои кабутуш пуштиш дига хел дайгалаш мана. ин ҳастай сафед мана. баъд сиёҳу анавай ранг. ҳозир анавай ранга бисёр харидести. Апаи Обида нишон чиен барое ки духтарако ай королевский барх там ай дигар чизо мепурсанд. ина ми ранг чӣ ранге аст ки ҳозир мода шудаги ай духтаро? ранги зеленка боша мана. иҷода духтарако рангошон бисёр ай. шумо бо пурсед Апаи Обидара гап мезанад мана. духтарако двойкаҳо омадан ғавсаки хушрӯ мана. абаяу курта нархшон 350 сомон духтаро. беҳтарин духтарако бинена 350 меган 330 метиҳанд. хулас
мана рангошон мана сабз сафедчам ҳастай яна мехе рангои фасон доранд иша биненда мана талхабарга бисёр мепурсанд ина талхабарг кори дастияи мана бинен беҳтарин хулос рангои аҷоибот диден мана кирташам ҷудогона пӯшида метонен абаяшам ана ба духтарако элон иҷада двойкои фасон омадай и двойко набдан то ҳол ана ози бори навда омадай абаяву киртаи сафед кирташ тыныкая кирташ баъзви ана абаяҳошанам хеле нархошон чӣ хела 350 сомон духтарако мана ҳамашанам хе украшения кардагӣ ози аз наздика ман дар давони минавор аз наздик ма иноро шумода нишон метим духтаро баъд бинем ана и фасон хушрӯяд бисёр гирифтан марости инстаграму тиктокда тез видео мепартом уҷада духтарако тез бори нава мебинен мана диден пардор бепар нархшон чанда япа буда 180 сомон духтаро барои шумо биненда ана қисми болора диден ҳамаш ҳами фасонояй пардорш ҳастай бепарш ҳастай нархошон 180 инора пешакошон ҳам учук ҳастай ҳам гирдак ана ба духтарако бо чира мехом нишони сунтим киртапоча касе ки киртапоча пирсида буд диден ҳам дарозиш ҳаст ҳам калташ мана ида ваё чанди будан духтарако двойкоҳош 160 сомон дарозошам 160 сомон кадомаш дарозай бепочаяй инаи кӯтоҳош двойкаян диден ҳамроҳи почаҳошон 160 сомонӣ иҷада рангако бисёран ози ҳамаша нишон метим ина рангои иёра бинен расветкои хушрӯ омадай дар иҷа хушрӯ наметоба мана ина сиёҳшам омадай духтаро мана 160 сомон двойка ҳамроҳи почаҳошону почаҳошон хушрӯи бадан зардш хушрӯ золотисти духтаро дарозтар кардагиан духтарако то зонура меиста ина бемалол метавонен омада аз наздик бобинен хутон малинови ҳаст сирх ҳаст коричневи ҳаст инҷада сабз астай мана биненда чӣ рангакои хушрӯ ҳамо коричневиш мада маъқулай хушрӯа 160 сомон ина духтаро чанд нафароне ки омадену наёфтен размерора марҳамат бори навомадагиай метавонен биён ҷони апаёбида бинен духтарако аҳа ино чандан нархошон чанд духтарако 200-180 метян ира бериментам метонен пушед ҳамхе кушотаки хушрӯ меиста 180 сомонӣ барои шумо размер 44 то 54 ҳаст ана духтаро инаи киртаям кори дастияй бериментам метонен пушен мана платяи аҷоибот хушрӯ плотный органзаи материалыш ази се рангай 4 рангая бо молочный дорад духтарако сиёҳ ҷинсовый фисташковый ва молочный нархш чандай нархш 220 сомон то 200 метиан духтаро и кори дастияй ина биненда гиребоношдастош китфош ҳамаш манам хе кори дастӣ кардагиай плотный органзаи материалыш аз 44 то 56 размер ҳаст ба ҳазур метавонен биёен аз пеш бинен баъд харидорӣ кунем духтаро ина духтарако абайни стиле ки ҳозир гуфтум дигар рангоша нишон метим ҳам куртаи пӯшидагии хичон марҳамат и дигар рангошаай ира бинен то 60 размер ҳастай бинен сиёҳ дора зар дора анаи цвети хушрӯ
баъд кабуд ранги апаёбида. Нархошона як бор дига апаёбида. 220 шумо да духтарако 200 сомонда метиан. Анам хе кушоди хушру меистатанада. Баъд спорт стил омадагиай новинка. Марҳамат чанд разм дора ҳа ази. Нархш чандай? 220 сомонай то 200 сомона метиан духтарако. Мана хоҳишмандо метавонем ки омада аз пеш бинем. از دور نشان میتونه که با حضور قدچه بینین دخترو تا 200 سومونه میتین ها به حد رنگ خشرای پیستش دویش سپورت ستیل دخترو کسی که پرسیده بود مرحمت اومدگیای میتوانین با بیان جای اپایو بیده ختون بینین. انا ایجاده باز نوینکه چند چیزی دیگه اومدگیای چند نمود کرتوی پسون ازی همه ششموده نشان میتیم. тамошобино и двойкое ки гуфтум новинка ина марҳамат аз пеш ина абая анам хеле киртаи сафеди базви дора катиш 350 сомонай духтарако бо метавонен аз пеш бинен омада мана то 60 пуша размер будай рангакои хушрӯ боз дигар рангорам нишон метем. Ина бисёриё мепурсанд ки абая бошаву лекин дастошам хеле боша ина манжетдорак и моделиш ҳам хеле манжетдор омадагиай мана ҳам платьяш украшения дора ҳам абаяҳо худчун мана метавонен ки духтаракои хушрӯ интихоб кунен диден ранги хушрӯа бежавӣ хулас беҳад рангои фасон аҷоибот хушрӯ биёин ҷоя паёбида бо оптумда арзон мекунанд духтаро касе ки оптум гирифтанияй. ана тамошобинони азиз дар ин ҷо бошад новинка омадай аз анамин халатои дутарафа и дохилшам метонанд пӯшед и тарафшам мешава пӯши хулас гулдорш ҳаст бо бегилш ҳаст ина диден чӣ рангакои фасон омадай ина намудаш бо бекапишонай дигарош капишон доранд ин намудаш не духтаракое ки омада рангора наёфтед размерора наёфтед марҳамат бори новинка омадагиай тигрои фасон омадагиай оз нишон метиҳум мана бинен нархошон духтарако 200 сомонӣ шидагиай размеро 48 56 мана бинен чӣ рангои хушрӯш омадай мана хоҳишмандо кадомеш хутонда маъқул мешад духтарако аз амҷо скриншот кунен. Эй тигр новинка тигр тамом шуда буд ҳозир сериш омадай баъд бо зарда ё тамом шид зард сериву анамихе зардш омадай бори нав мана хоҳишмандо касоне ки тигр пурсида буден рисункои нав мана метавонем ки бо хутон омада аз пеш бинем ҷои апаёбида беҳадам ҳамаш фасонакан духтарои моделора бинен дар маникен марҳамат ямо абайни буд нишон додум нархша гуфтум рангоша нишон додум ана ҳозир боша ина намудоша бинен чӣ хушрӯ ира бери ментам пӯшида метавонен ҳозир ма расветкоша бо нишонтон метиҳам ира бинен диден хушрӯ 200 сомона 180 метиҳам ина аз 44 то 52 размер ҳастай 200 сомона 180 сомонда метиҳам мана материалаш духтаро ламиражи ҷазлайнай мана хоҳишмандо ина фасон кардагиай диден духтарако жемчуг 180 метр ина духтаракое ки халат мегуфтен марҳамат 200 сомонӣ шидан ина минамуд халато аҷиб хушрӯвак 200 сомон беб рукай духтаро иҷада сета расветкаяй размерош чандай размер аз 46 то 58 омадагиай метавонен
духтарако омада гирен. Касоне ки дар дигар давлатан ягон хеш табура равон кунен духтаро омада барои шумо гиранд. Бисёр ҳам хушрӯвай. Ба духтаро инчунин абая пурсида буден. Марҳамат инаи мрамрни абаё чанд ранг омадагиай. Беҳад хушрӯ духтагиай. 280 сомонӣ шидагиян. 300 сомон будан, ҳозир 280 сомон шидагиай. Ина духтуш аҷоибот хушрӯ духтагиай. Солнушка раскрушони фасон. Мана касе талхабарг мепурсид, мана талхабарг омадай. Иша бинен остинакошон. Мана на рангои беҳадам рангои фасонак. Бад молочный. Хулас беҳтарин ранго. Сиё ҳам омадай духтаракое ки сиё пурсида буден. Ина то размери 60 размер ҳастай. Иҷада ду намуд украшения кадагиян. Ҳам зард кати, ҳам сафед. Хулас бо хутонда чӣ хеле даркорай. Метавонен ки интихоб кунанд. Инчунин духтаракои хушрӯ анами хел апаёбида кожаҳои турецкӣ доранд. Ина бинен чӣ хел хушрӯ. И бо тамоман материалаш фарқ дора. Хушрӯ фасон ҳама тарафа 600 сомона 600 сомонай. Иҷада ҳозир чанд моделай духтаро ма шумода нишон метиҳам. Бо метавонен ай пеш биён кати хичон гапзанон кунен. Ина марҳамат чӣ нархе ки ҳаст инамиҷа ма пурсида шумода гуфтаистам. Мана духтарако иҷада чанд модел чанд фасон. Ҳеми ранг мада махула хушрӯ фасонай биненда духтарако. Калтош чанда? Калтатаракош 400 сомон духтаро. Тоза ино турецкияй духтаро. ҳози паделкаам бисёр буромадагиай. Апаёбида хичон овардагиян бора. Борора хичон овардагиян турецкияй. Мана варадникдор хулас чанд фасон. Мана метавонен ки бо айпеш омада якта ба якта бинен нарх наво карда харидорӣ кунен духтарако. баъд касеҳо меқдорошам ябора нишонтием. касе меқдор мехоҳад духтарако меқдоршам ҳастай. ана меқдорш и чанда? меқдоро 650 бо ҷудо мешавад духтаро. метавонед бо чӣ кунен ҷудо кунен мехоша. Мана размеро чӣ хелан? Я бор дига 38 40 42 44 хулас кенам хел размеро мондагиян духтаро. анаи беостинакои 250 сомона доранд. метавонен ки диден 250 сомони диден беостинакое ки каседа даркурай. ана духтаракои хушрӯ нигоҳ куненда чӣ хел куртои фасон распродажа шидай. аввали наворда нишон дода будам. ино қимат будан. аз сабабе ки якта дута мондагия апаёбида ҳамашона распродажа кардиян 100 сомонӣ. инамиҷа чизе ки мебинед бе размер мондагия духтаро. ино доставка надоранд. касе ки мисол бисёр мегира касе ки мисол бисёр мегира баъд доставка мекунанд. хулас инаё 110 сомонӣ мрамрош классош 100 сомон. чанд моделай духтарако бинен. инаи кардиганорам 110 сомонӣ додистай. ҳамра хушрӯ нишон метиҳен як тушар. ина духтаро 110 сомонӣ як донаи мондаи кардиган. хулоса инамиҷа ҳамаш борай ҳамаш распродажаи духтарако. 110 сомон мрамрош анаи ваёш бошад. армянский шолкош бошад 100 сомон. мана биёен ҷои апаёбида пушаймон намешем. беҳадам куртои хушрӯ распродажа кардагиян. мана иҷада бисёри бадай духтарако. ҳамаш куртои фасон.
دیدین ایره بینین چه خشوچایی همی هم دخترو 100 سومون شدگی پشیمون نمیشه به دخترکو با همین نوار امروزه را جمع بست میکنیم دخترو سلامت باشین خیر تا نوارهای آینده